лимӯ, сирпиёз ва ҳазориспанд феълан аз маҳсулоти маъруф ва серхаридор дар бозорҳои тоҷикистон аст. тоҷирон мегӯянд тақрибан дар 2 моҳи ахир қимати ин маҳсулот дар ҳоли болоравист. сабаби афзоиши талабот ба ин маҳсулотро хусусияти пешгирикунанда ва талаботи аз ҳар гуна оризаҳо аз ҷумла коронавирус ҳадс мезананд. ина 1 килош ҳамин вақте ки якум омадагӣ ба 8 сомон, ҳама нағзиш то 12-15 сомон буд. ҳозир акун ин 30 сомон ба буромад. ин 30 сомон буромад, мана чесноки вай чеснок нест ягонҷоба. Килош 80 сом то 120 сомона буромад. Барои чӣ ки вай чеснок ай Хитой меомад. қаблан 1 кило сирпиёз дар бозорҳои тоҷикистон 35-40 сомонӣ ва як банча ҳазориспанд 1-2 сомонӣ қимат дошт. ҳоло бо манзури хусусиятҳои табобатӣ сокинон якбора чанд банча ҳазориспанд мехаранд ва дар зимн қимати он аз 2 то 5 сомонӣ боло рафтааст. вақте ки касалӣ набуд ин 1 сомон дози касалӣ ки бисёртар шудаги 2.5 сомон фурӯшда мондаги. дар рӯз 50 та 60 та. як сабаби камчинӣ ва гароншавии нархи лимӯ ва сирпиёзро тоҷирон ба гузаштани мавсими ҳосилдиҳии ин маҳсулот марбут медонанд. вале харидорон мегӯянд солҳои қаблӣ нархи ин маҳсулот дар замони гузаштани мавсими ҷамъоварӣ низ чунин гарон намешуд. харидорон низ пинҳон намекунанд ки маҳз ба хотири пешгирӣ аз сироятшавӣ ва маризиҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус истифодаи лимӯ, ҳазориспанд ва сирпиёзро афзудаанд. фаҳмидем ки чеснок, лимон, испанд ҳамин вируса ҳамин чизора пешгирӣ мекунад. сол витамини С дорад дар таркибаш. лимон, масалан чеснок, сол испанд дуд мекунем, сол вируса нест мекунад. бархе тоҷирон мегӯянд сабаби дигари афзоиши қимати лимӯ содироти он ба кишвари ҳамсояи Афғонистон аст ки садҳо нафар ба коронавирус сироят шуда ва чанд нафар ҳам фавтидаанд. дар мавҷи аввали таҳдидҳои густариши коронавирус дар ҷаҳон сокинони тоҷикистон ба таҳлука афтода дар тӯли 2 рӯз орду равған ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалияро хариданд. аммо баъдан ин таҳлука хомӯш шуд, вале қимати бархи маҳсулот ҳамоно гарон боқӣ монд. то ҳанӯз донишмандон мушаххас нагуфтанд ки ҳазориспанд, сирпиёз ва лимӯ чӣ таъсире дар мубориза бо коронавирус дорад, аммо сокинони тоҷикистон барои эҳтиёт аз ин маҳсулот ба сифати дармон истифода мекунанд.